Ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам ба шумо паплинора ҳамун давомша нишон медиҳем. Як бор сёмка када будем ёра, ҳамун донош тамом шуда буд. Ина як бор дига шумо бибинед гилои неабишни хати. Нақшон 100 сомон. Када мида маъқулай марамат. Занг бизанед, сангои хамелеон кати аниво. Чхели гуфта будем, сангои хамелеон кати. Марамат бибинед. Маъқултуна фақат тест скриншот кунед партоен ки ҳеҷ чизо ранги ҳар вақта каман, ами додонаи мондагие. Ина бибинед, санги хамелеон хати. Ба дараҷа олизуран, ягон камбудӣ надоранд. Фасонишонда ба дараҷа олиам. Ахираш мондагие, барои шумо кӯшиш кунед ки тезтар соҳиби ҳамин чизо шавед. Масъалаи сангаш ина хамелеони тоза. Мо иҷа барои шумо пештар ҳам сёмка када будем распродажора. Давоми ҳамун распродажа ки монда будам вақт нашид сёмка каданда. Ина марамат бибинед. Сангошон хамелеони тоза ҳай. Якум сорти санги хамелеон. Ягонта мубаншда мо арараш шумо дарон намекунем. Материалаш якум сорти дубайский. Чизе ки ҳозир шумо дидестен, ҳамиё гарантия дорам. Гарантия ман ҳам материал да гарантия дора, качествои материал, ҳам дар сангаш. Нақш ҳамагӣ як либосаш 100 сомон. Бисёрот мегӯем метраш 100 сомон. Не, метр не, як либос, яъне 3 метраш. 3 метраш 100 сомон инҷа. Марамат бибинед. Чизои маъқултуна шумо скриншот кунед, партоед. ҳам чизе ки ҳоз шумо дидестен, гарантия дорам, гарантияш катед. Гилои новинкаи зӯри зӯр. фақат шумо кӯшиш кунед ки барвақттар бисёр занг баъд 2-3 рӯз мегзара, баъд занг мезанед ки ами гил ҳаст ё нест. ҳамун колокольчика, як вақте ки шумо подписаться мекунем, колокольчика биҷиқен. Вақте колокольчика ҷиқидем, сообщение меяд, видео ки биромад, сообщение меяд. баъд шумо тез дарак меёвед, ҷои сообщение медуред, дарав мекушоед, ҳамура мебинед ки чӣ ҳастаю чӣ нестаю. сразу чизои маъқултона баъд вибр карда гирифта метавонед. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худо ҳофиз.